ҳамиҷа кушодӣ дабре. Милиса ҷанҷол дорам, ки шумо омада ҷамъ кунед. Эй мардум, эй паҳлавоно, бо шумо ҳамин коркунои ҳуқуқ ҳурмат намекунед. Ҳамин барои низом доштани ҳамин чорабинии мо. Бигзаре ҳаматон усту дигар паҳлавонои майдада дигар кам навад мерасад. Ин ҳамин Маҳмадшариф Наҷмиддинов аст. Ай 75 кило зиёд намемонем, мехезам тарозу меорам. Бас, эй бача. Кани касе ки ҳаст, марҳабат ба Маҳмадшариф биброяд. Эй, Улуғбекҷон Раҳимов дар майдон омада, хуш омадан. Хуш омадан. Ҳамиҷа бишин, мо иншоалло дуот метем. Ягон касатидаш Хуш ки, эй мардум, Давлатов. Дилшод Давлатов. Эй бачо, ақиб, ақиб, ақиб. Эй, эй! Коркунои ҳуқуқ, ҳамиҷа биёрешон, ақиб биёрешон, ақиб. Давлатов. Агар ҳами хекнен мемонем ҳеч ката, ҳеч кара. Мо Дилшод Давлатов. Ҷияни касе боши мемонем, илтимос. Ҷамшед паҳлавон ай Душанбе. Маҳмадшариф, ҳарди амро Дилшод Давлатов, ҳарди шаҳид 200-300 ҳазор шуморо тамошо дорам. Пеши ма беназир биёрам. Шумо як чеҳраҳои пурҷилову пурдарахши ҳамаи намудҳои гӯштини дзюдо, самбо тоҷикӣ ҳастем. Мардум эҳтиром мекунад. Ҳамин қати ман мардак ворӣ гап задем. Ай якдигарӣ дурустое. Ман михел одамам, пушокота пуш биё. Мегирӣ додам. Ман эълон кардим, сразу ковёр мебурам. Ман дигар бо тура ждать намекунам. Не. Инҷа бугардӣ бо биёӣ. То охира долларо чие меган? Ничья ҳечи надора. Дута доллар мон, худут нигоҳ кун. Биёй, пеши ман. Мамад. Гуфти Субҳиддин кишид.